мунтахабҳои футболи зери 20 солаи Тоҷикистон ва ҳамзамон тими миллии олимпии то 23 солаи кишвар барои иштирок дар мусобиқоти дарпешистода марҳилаҳои омодагиро дар шаҳри Душанбе анҷом медиҳанд. Дар доираи ҳамин иқдом ин ду тими мунтахаб байни ҳам бозии дӯстонаи санҷиширо анҷом доданд. Бояд гуфт, ки мунтахаби футболи зери 20 солаи Тоҷикистон барои иштирок дар марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё 2023 ки моҳи март дар Ӯзбекистон баргузор мешавад, дар Душанбе омодагӣ мегирад. Барои иштирок дар ин мусобиқоти хоравӣ тими миллии футболи зери 20 солаи Тоҷикистонро мутахассиси кишвари Беларус Олег Кубальёв омода месозад. ҳамзамон мунтахаби олимпии футболи Тоҷикистон низ барои иштирок дар марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё ки баргузориаш моҳи сентябр дар назар аст, омодагиро оғоз намуд. Бо фароҳам омадани чунин як шароит ҳар ду мунтахаб байни ҳам дидори рафиқонаи санҷишӣ анҷом доданд. Дар дақиқаи 11-уми рақобат бозиингари мунтахаби то 20 солаи Тоҷикистон Фатҳулло Олимзода тӯбро вориди тури дарвозаи дастаи мунтахаби олимпии Тоҷикистон намуда ҳамин тавр ҳисоб кушода шуд. Дар дақиқаи 29-уми майдондорӣ аз ҳайати мунтахаби 20 солаи Тоҷикистон Ҳамаддони Камолов тавассути иҷрои пеналти маротибаи дуюм тӯбро вориди тури дарвозаи мунтахаби олимпии кишвар намуда ҳамин тавр футболбозони 20 сола бар мунтахаби олимпӣ бо 2 голи беҷавоб ғалаба намуд. Ёдовар мешавем, ки мунтахаби футболи то 20 солаи Тоҷикистон шомили гурӯҳи C буда бо ҳамсолони худ аз кишварҳои Умон, Яман ва Кореяи Ҷанубӣ рақобат мекунанд. Чаҳор иштирокчии беҳтарини ҷоми Осиё 2023 имкон доранд, ки рохати чемпионати ҷаҳонро ба даст биёранд, ки дар Индонезия баргузор мешавад. Мутахассиси тоҷик Мубин Эргашев, ки сарборабии дастаи мунтахаби олимпии Тоҷикистон мебошад, дар машқҳои нахустини дастаҷамъӣ 25 футболбозро даъват намудааст ва то моҳи сентябр дар ин ҳайат метавонад тағйиротҳо ба миён биёянд. ёдовар мешавем, ки мунтахабҳои футболи 20 сола ва олимпии Тоҷикистон ҳамзамон нақша доранд, ки рӯзи 24 декабр боз як вохӯрии санҷишии дигарро низ анҷом бидиҳанд. В целом все хорошо. Мы сегодня 7-й день работаем, поэтому ровно неделю. И вот завтра ребятам уже дадим более-менее разгрузочный день выходной. Они его заслужили. Скажу, что мне очень приятно, что все трудятся, никто не жалуется, потому что с первых дней нагрузки, я считаю, что не маленькие для ребят. Поэтому все как бы нормально, все в рабочем режиме проходит. این بازی رفیقانه که بود ما بسیار بازیگرای نو دعوت کردیم و اکسپریمنتال ساستاف بچه‌ها را گفتیم سنجیم در این بازی بچه‌ها بسیاریش نو با تیم 20 ساله المپی دعوت شدگیان. برای همین ما در این بازی سنجیدیم بازیگرایی که در کدام سطح بازیگرا هستند.